Супер пупер. Якум лайк аз ман, раҳмати калон. Баъди бояд тай дига сартием эфираки. Супер пупер. Опа. Адиба, салом. Ва алайкум ассалом, Адибаҷон. Сози тинҷи саломатиҳо хуб, хуш омадӣ. Раҳмшод, дуюм лайк. Раҳмат. Зебо дугуна созӣ мега. Худо ба шукр соз. Ва алайкум салом. Супер, дар комменти ман лайк монед, мега. Чорум лайк. Раҳмати калон. Готовим быстро и вкусно. Хуш омадӣ. Салом, бо омадам. Хуш омадӣ бо. Сеюм лайк. Раҳмат. Хуршед Наботов. Ассалому алайкум апа, сози хубӣ. Ва алайкум ассалом Хуршед соз. Раҳмат худат сози тинҷи. И эфир тамом шуд мега. Уш тамом шид. 12 то ман хуш мешам. Ин ютуби сарсахт нишон намета апа. Фаҳмо. Раҳмати калон. Созени хубен, ҳама каса хуб ҳастен. Дар омадум ки нешид. Охи дер карди ва ишда. Апай зебо созен мега Адиба. Соз раҳмат, шумо созен Адиба. Ҳама каса хуш омаден духтаро. Рамшод апа соз бошен. Тахмина ман хабар гирифтам. Чира зебоҷон? Рамшод, ман вкусни проверни рецепти. Ман лайк каждый раз бо ҳамин ду канал мемонам. Хуш бошен, саломат бошӣ. Раҳмат Адиба, шумоям ҳамчунин. Раҳмат апаи вкусни. Адибаҷон чо кадӣ? Дарсо чӣ хел гузаштаистай? Меша раҳмат апа соз. Пешравӣ чӣ хелай Хуршед? Дар манам моне, манам қати рамшодам ҷамъ мега. Адибаҷон, созаки хубаки ман наст, худат созӣ. Адиба чиба ҷинҷ кадай мега. Апа туй набурданма. Туй тамом шид ку? Намеомадӣ охи вақти туйда. Туя мегзарондӣ? Меомадӣ? Туй чӣ хел гузашта Адиба? Дина тамом шид. Тахмина ман влоготна хабар гирифтам. Раҳмати калон зебоҷон. Мегӯ. Нафаҳмидам, раҳмат. Ҳамин эфири ман блогер мерам дар гап-гапи занакои лави о лайк ҷамъкуния фаромӯш мекунам.
нагӯен апа ватсап қатъӣ тамошо кардам гарени зур шидай. Зур охе. Хай 3 соат дар туй мегзарад ба. Кай туи тра мехӯрем акму. Баҳор апа. Ҳамин ғарибин дар туи ман. Зур. Мерем насиб боша. Қариб бошӣ агар. Битон ҳама каса гап нест. Дар куҷои адиба ту? Апа чанд нафар нишон мета дар эфир? 0. Мада 0. Ина акн 6 нафар нишон дода аз ҳар дуромадам. Битон ҳама каса. Хонаҳоро арос кардана сар кардед апаи тахмина. Ҳамин ядрӯза да насиб боша агар. Красноярский дам. Ман ба 9 та нишон додесай. Дина шум омад мега ки чи супер-пупер мега ту дарак дошти ки мега эфиритра 22 нафар тамошо дошт. Гуфтам ки не ман надидаму чи 12 аккаунт хати тамошо мекуна. Баъд гуфтам хай бо подписчико барои эфир омадагиҳо қати хай мумкин 22 та шидагиан гуфтам. Ҳа беҳтарин. Муҳаммад салом 8 лайк. Ва алайкум ассалом Муҳаммад. Раҳмати калон барои лайкотон. Хуш омадӣ. Апай тахмина ман Аиша. Аиша? Чӣ ба номи каналта буалиш кардаӣ? Кулинарии от Аиша, а? Привет, Дарьё влог. 9 лайк, раҳмати калон. Ҳа мега. Ном таълиш кардаӣ ку ё дигар аккаунт қати даромадаӣ? Аккаунтам ут шидагӣ. Чӣ ба?
каналат гум шид. ин аккаунти навам. Агар не ку силка партома обуна шавам. салом алайкум апаҷони ман. Ва алайкум ассалом Абдусамад. хуш омадӣ. сози тинҷи саломатиҳо хуб? Бандар Сити. Добро пожаловать. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. бачаҳо парола хато кардааст. Безеб. ҳамиқа заҳматҳои кашидагит. биёр силкатам ҳаминҷа закрепит кунам ки Айша. Ин ба канал надорум меган. Фаҳмо. Дига канал намекушояко. 11 лайка биқапем балолазоре. Раҳмати калон Абдусамад. олӣ намедонам. Безеб ба худоё. худатон тинҷин хубен? худо ба шукр нааст Абдусамад. Айша номератона нависен, каналтона мекушоем. Айша амиҷадаи? Апаҷон чихе канал мекушод? Канал уже ина датчит ҳастай мегирӣ, видео мондан мегирӣ? Абдусамад. Созе намакаса шукрона Алло соз бандар худо чи хели сози яке писари қайсингулим бият кушодатонат мекушом. Мо як рӯз ани як духтара кушодем. ҳаминҷа дая мегам. Ина супер пупер да чи номеро табите канал та кушоданда ёрдам мекуна. Зана ин супер пупер. Ман омадам. хуш омадӣ. Чӣ хӯрди абеда? дурӯғ мегӯяд. чира? лагман. зур ку. видео чихе партон? видео ҳоли дар Инстаграм нишонат метиҳам. ҳозир нишон битин ай рӯи экран. чихе нишон тиҳам? ма да соат дар кора мега Наврӯз. супер пупер. ягон касе ки намедонӣ ки мисол бачаҳо да соат ҷамъ куна. 13 лайк. салом алайкум. Ва алайкум ассалом Илҳомиддин. сози тинҷи саломатиҳо хуб? хуш омадӣ.
Не, апа. Каси да соат дар кора мада алок намега. Ина Наврӯз Илҳомиддин да занг бизан. Салом алейкум, Адел. Добро пожаловать. Духтарам боша меша. Каси да соат дар кора мада алок нагуфтестай Илҳомиддин. Бандар созен мега Королева. Не, апа. Алейкум салом, хуш омадӣ. Королева созаки мега. Созам раҳмат. Хушбахт бошем. Бошен мега. Шукронаи Аллоҳ айту пирсем. Ай ки? Созам раҳмат. Апа як кашолаш ким мега. Адел да касе обуна нест, обуна шавен дастгирӣ да хеле зурай. Ина дуюм эфирмай бо омадай дастгирӣ кардаистай. Обуна шавен, ҳама да обуна шуда дастгирӣ мекунам. Соата вкусный проверенный рецептам кара метиҳад. Ина ҳавай амҷад ай супер-пупер. Ҳавай вкусный проверенный рецепти ай Муҳаммад, Айша. Амҷад ай соат ҷамъ кардаистай ба мара. Вай фақат духтаро да мекунане ки. Ай ҳардат мега. Королева ҳамин бандар сити ҳардумона беҳад нағз мебина, ҳа? Чо кардем дига? Ҳамҷа шита? Ай ҳамо моҳиҳои динаина мебуд Королева мехӯрдем. Салом апаҷон, созен хубем, видеотна савоб мондум. Раҳмати калом бибиёшаҷон, сози тинҷи саломатиёт хуб. Ман дидам мада чиш омад. Раҳмати калом хоҳарҷон. Ҷианои ман чӣ халан? Созан тинҷан? Аку нагу, мега бандар. Сколько подарков ты хочешь сегодня? Какие подарки? Ваалейкум салом, мега ма ҳамуна. Ҳамуна. Ҳамҷада овозатон дига шидай мега. Ай моҳӣ хӯрдара мегӯй, ман моҳӣ нахӯрдам. Апаҷон кор нешмо? Не, Абдусамад. Апаш кора бас кард, тамом, отпуск даём. Супер, ҳаминҷадаен мега. Земфира, 16 лайк. Привет, привет, дорогая. Как дела? Королева ки мега. Королева. Привет, мега Королева. Добро пожаловать, Земфира. Духтари ҳайвонот. Духтури ҳайвонот. Салом, канали манро дастгирӣ кунед. Ваалейкум ассалом, духтури ҳайвонот, хуш омадӣ. Апай тахминара мегӯ, мега. овози шумо бисёр зебо ва аҷиб аст. Адел, тоҷикиро медонӣ, бахта ҳамин қа мегирӣ ки типа намедонӣ, урусӣ гап мезанӣ. Спасибо, хорошо. Раҳмат, апаҷони қандум созен, кӯдако созан, шуморам созен, қатъи аҳли оила телефоншон мекунен, кӯдакора созан. Шукронаи Аллоҳ созам бибиоишаҷон. Гап задам ҳамин саҳар. Аввал ба ё қатъи гап задам, баъд эфира сар додам. Корома кардам, баъд эфир сар додам. Каси да соат дар кора мада нависен, мега Илҳомиддин. Бандар ку, мега. Бандар ана амҷа. Духтури ҳайвонот. Гапринг, мега. Апай тахмина канала фурӯхтумуш. Кадома? Гаҷкорира мегӯй? Мон ягон чи хӯрам айрӯй. Тира ҳамеша мурдум ай гушнагира. Мара мегӯй.
ман худман ба зур шиштам ка ями 45 минут мешава ягон чи перекус кунам гуфта. чанд сум да фурӯхтӣ? Хайоли ватсап да менависам. Ҳамиҷаем Аиша мега. Королева нима гапирин мега. Абдусамад чӣ блогер шиданӣ ҳа? Бандар механда. Апай тахмина мега королева ҳа? моҳи сухтагӣ да биё бача. Супер шумо созен нашнохтам мега. Кулинария от Аиша супер. Осияҷон салом, рӯз бахайр. Ва алайкум ассалом Осияҷон. Хуш омадӣ сӯзи тинчи саломатиёт хуб? Бадина накарден скачать программара. Не королева. ман ӯро уққа нафаҳмидам рости гап. Апаҷон масъалаи соатҳо чӣ шид? Масъалаи соат ина рафтаистае ку биби Оишаҷон? Ба ҳамун хотир ман эфир кардаистам. 17 лайк раҳмати калон. Ҳо апа ба шумоён ҳавасам омад. Гап нест. Зарулиён мешинӣ телефона монда эфир карда рафтаам мегирӣ. Аки Абдусамад. Мешава скача чӣ кун видео парто влог парто. Сӯзен хубен хуш омаден ҳо гачкорира. Фаҳмо. Худо ба шукр нас хубен шумо. Шукронаи Алло соз раҳмат. Нас бошен ҷонам. Ҳо апаҷон. Королева мара любов қапидай. Бандар ту любовам медонӣ? Чанд соат додай апаҷон? Оли биноам надидам имрӯз. Абдусамад хубен мега Осияҷон. Любови кӣ мега? Намегум мега. Намегум королева. Салом алейкум апаҷони Осияҷон. Сӯзен хубен иншалло. Королева ки ҷо мерай бест ҷода. Наҷмбида бест. алейкум салом. Худо ба шукр. Нас хубен шумо? ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. ҳаждаҳум лайк раҳмати калон биби Оиша. видеома тамошо кардӣ биби Оиша? Рецептша. 19 лайк апаҷон мега. раҳмати калон Бандар Сити. биби Оиша хубен шумо? Мара нав да ёдам зад ки лайк мондан дар кор. Апай тахмина кадом видеотна савоб монам?
видеои нав ҳам имрӯз мондам ку. то охирша тамошо накардам. Оҳи ина бо рӯйрӯшо тан мегираи, ба калла мегира. Чӣ ба тамошо накардӣ? Ина зиқ шид рафт мегам. Не ман ҳамхе одаморо нағз мебинам ки бига ки тамошо кардаму то охирша не мега ку ан ҳамхе одаморо нағз мебинам. шоири Майзада 20 лайк. шоири Майзада хушомадӣ, раҳмат барои лайкот. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб. салом сӯзи хубӣ. Ва алайкум ассалом. хушомадӣ. Честное признание. Дуромадам ки эфир будай, дуромадам гуфтам дастгирӣ кунам, ҳозир бо медурам тамошо мекунам. Хай Илҳомиддин ок мега раҳмати калон. Тарбуз ба биёбача. баъди моҳи сӯхтагӣ тарбуз зур мегзаране ки Абдусамад. Ман рафтам дар паноҳи Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонат бошад Бандар Ситӣ. Раҳмати калон барои дастгириёт. Ай дурӯғ гуфтандам рост гӯй сӯзтар мегаҳо. Рост мегӯй. Салем Адел. Ва алайкум ассалом. ин сеюм каналш қати омаде. хай ман рафтам одами намефуридагим будай. оҳи сар шид. ҳоли коммент намондам апаҷон. салем. селам. моҳи сӯхтагӣ ай куҷо апа? ҳамин да чӣ қапидем? озера да моҳи сӯхтагӣ будааст Абдусамад. ҳавая қапидем. Не ман мерам ту бест мега. дурӯғ ризқи одама кам мекунад дӯстон. ай мурдама куда ин навистаноше. дурӯғ ризқи Обама кам мекунад бӯстон. худое бибиёшае. моҳӣ капчоне мегӯед апа? ай моҳӣ гуфтана ба фикр сер кади чи админка. не дина ака дадек моҳӣ адохтаму газ дамондам. баъд моҳӣ амондаму дига духтаро дар группа нависта истан гапҳои ваёро гӯш када маам ҷавоб дода шиштам. яке моҳӣ да ёдам зад. мерам мегӯй кӯмир шидай кӯмирайку ҳамхелӣ. ба гуфтам ки ваҳ ҳози мара мардак мекиша ба ин моҳӣ пухтагим. хайрият ки моҳия 1 килоша пухта будам. тоба Обама бӯстон. бибиёшае. ҳамин рӯз 5 кас чи мана сообщества мондан. мумкин просмотри соз мегирам. ба маззаш чӣ тари буд нагуфтем? маззаш ман нахӯрдам рости гап.
мардакам ами таре хурд ки дум пумш намонд. Моҳира мега ҳамо тела гир парто дар ягонҷо ба худо бандар сити хидмам ақа пушаймон шидам. Гуфтам айҷаси кай хӯрокпаз шидам телефонам мегирам ясу мепартом. Админ чӣ дурӯғ гуфтеси дина макарон қатъи бахлашка хӯрдаеста будику? Не. Оли ӯ видеора ман пага мепартом шоири майзада моҳӣ сохтагишам сурат гирифтагиам. Ай ҷазабаи мардака бӯстон навиштам фарёд дорам ва аҳамият надодам мега. Ин мароҳат ба гӯшт ку биби Оиша мега. Духтури ҳайвонот салом, канали манро дастгирӣ кунен. Адел Hello. Мондам соб раҳмати калон дидам. Раҳмати калон Илҳомиддин. Кори хуб мекунӣ. Язна иштиҳо надоштане ки то думаша хӯрдана. Моҳира нағз медидам, ба худо дина нахӯрдам. Дар пешаш пюре кардам. Хай ман рафтам савоб мемонам. Гап нест ай шоири майзада, раҳмати калон. Хайр дӯстони азизам, ман рафтам агаро тоза дорем. Хайр апаҷон. Майли хабиби Оишаҷон, раҳмати калон барои дастгириёт. Язнаро пас назад мекард, чӣ кор дорӣ чанқа мехӯра? Товба кардам. Чӣ ба пас мезанам? О ҳаёти ман чӣ ба пасташ мезанам? Гапи кӣ да гуфтаистам охӣ? Гатовим да ки мақсад моҳира хӯрден гуфт барои ҳавай гуфтам. Адел Королева пюрет надидам, хеле хушрӯ шудааст. Дар Инстаграм дидам ва лайк мондам. О пюре зур шидааст. Бандар сабзина ман медонам ҳаминҷадай ку тез гапзан мега. Сабзина кияй бандар? Королева чӯкади? Абдусамад ҳамин Королева добуна шав хоҳарҷон. Королева силката биёрин Абдусамад айноми ман обуна мешавад ту давозӣ. Бо чокат мемурам да ҳамин қаҳрш. Оилавӣ дар Белгия 24 лайк. Оилавӣ дар Белгия хушомадӣ. Раҳмат барои лайкот. Сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб? Маем сабзина чӣ ба тия сабзина меган ту сафедаки ку? Салом апаҷон, сӯзин саломатиётон хубай? Ва алайкум ассалом оилавӣ. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Хушомадӣ. Ман ба Королева обуна ба фикрам. Хушомадӣ апаҷон. Королева да касе обуна нест, обуна шавен дастгирӣ кунен хоҳармона. Не шӯхӣ дорам мега. Фаҳмо. Ман кира мегум худаш хит мекуна админка. Майли фаҳмо. Королева 98 обуна шидам бо зангулаш мега. Вақт Королева 96 шиди бо. Раҳмат мега. Королева мега. Королеваи заргушак мега.
хай ман рафтам обед кунӣ касе да сообщество дар кора ё соат алло куне номерум сообществамда ҳастай гап нестай раҳмати калон 101 буд бо гум шид мега безеб касе канали тура чашм кардааст я испана дуд накардӣ дуд надодӣ королева апа силкаи канали худама чихе партом мега ҳамун чихе миёрӣ амхел мепартой силкаи лайкота миёрӣ ку амхелӣ карда миёрӣ бандар панда мега панда хел наку чашмуш насӯза мега оҳи бандар ана чӣ мегаи королева чихе охирора мега охи ту видео надорӣ ту оварда наметавонӣ ози абдусамад ту ягонта видео мепартой баъд мепартой видеоро оли беман чӣ кунам мепартому да инстаграм скриншот карда асия ассалому алайкум апаҷон ва алайкум ассалом асияҷон сози тинҷи саломатиёт хуб хуш омадӣ ваалайкум салом чихе видео партом а духта камтар тоқат ки ман нишон метиҳам инстаграмда алайкум салом хуш омадӣ раҳмат саломат бошед худое королева замбурак омад месжора ба шумо ҳам омад омад абдусамад дидиш духтараки ғамзада салом алайкум ва алайкум ассалом духтараки ғамзада чӣ ғам дорӣ хоҳарҷон сози тинҷи саломатиё хуб апаҷон хобатон омад ба фикрам ҳай гиҷо фаҳмиди королева ҳамин мардакам тоба соати 6 да мехеза ман бедор мешавам дига хоб намебара ина ҳозир эфир кардесам қа хоб ҷиқида мегӯям хе хоб равам бо хоб рафтанда метарсам яке хезам ки як бора барин як бор хобкунӣ рафтам ку хестам ки 27 дизлайк барои ава қалаврӣ када мешинам то эфир мурданам апаҷон 24 лайк раҳмати калон духтараки ғамзада барои лайкот хоҳарҷон алайкум салом хуш омадӣ ғамзада клубничка мега ва иқа пиёза ки бекун бисёр шидааст мега мор задира хоб мебара гӯшнаране мор газидара хоб мебара гӯшнаране бандар ёфтӣ ози аввал ман як чини мирхшурборам мехӯрам бульёна ба хоб мекунам хуш бошед мега ғамзада саломат бошӣ нозимҷон тиҷӣ ассалому алайкум созен хубем 25 лайк ва алайкум ассалом нозимҷон сози тинҷи саломатиёт хуб хуш омадӣ ва алайкум салом бандар ситӣ мега нозимҷон чӣ хелӣ мега ва алайкум салом ножӣ мега 5 минут пас эфир мемура ина хушрӯшида буромада экранда диден бо айсар яттай дига сартим тамом баъд ням абдусамад соз раҳмат шумо чӣ хел королева мега раҳмат апаи тахмина шумо чӣ хел шукронаи алло соз нозимҷон духтараки ғамзада оҳӣ ина рақс када қанфету шоколадош қатъи омад ай ҳамун шоколадҳо диата дуроз кун
Шаралева сози раҳмат барои алек мега. Ман ҳозир дар корам иқа хӯрокҳора нагӯен ҳамиқа гишнаем ки мега мара бугӯ хидма боз ҳамин сева пучоқаш истода дар ҳамиҷа аве пучоқа қирт накунам шид. Шукри Аллоҳ хуба мега созим раҳмат шумо чӣ хел мега. Ғамзада тӯй муборак тинҷимӣ мега. Садои зарафшон. Ассалому алайкум ба ҳама дӯстон. Сӯзен хубен ҳама каса иншааллоҳ. Ва алайкум ассалом. Садои зарафшон. Овозот хаста набоша. Байтхонӣ дар гузаштаи дина як назар канали ман блоге рафтам. Дар минбар байт хонда иста будӣ. Ва алайкум салом мега. Доимо соз бошен Абдусамад апа мега. 25 лайк апаҷони ёшакам. Гап нестай раҳмати калон. Нозим чӣ хели туи нуболак. Хуш омаден созен мега. Алҳамдулиллоҳ соз раҳмат Шаралева. Худо нигаҳбонатон боша иншааллоҳ апаҷон. Премьера дорам. Фаҳмо. мо ҳам премьера карда метонем садои зарафшон ё не? Валайкум салом мега. Ин гушлақа омад ку мега. Садои мега. Ғамзада сар дам туё каяй мега. Оҳи 27 лайк. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом сердца. Давлат сози тинҷи саломатиёт хуб хуш омадӣ. Саломат бошӣ Нозимҷон. Гушлақа омад мега. Болора хон админка мега. Гапи тира бихонум. А бачаки ҷу Каралева хондум кумаира. Бандар Сити мега Асия. Хондагиё метонен чиба наметонен ай хром даро видеомон мешава. Фаҳмо. Ғамзада чукбуруна чӣ мега. Оҳи Нозим девнаи ты мега. бале апаҷон метонед премьера карда. Садои дена мега. хуш бошӣ. Ташаккур апаҷон. Аллоҳ нигаҳбон. Раҳмати калон. Давлат барои дастгириёт. Давлатҷон ҷони уча чӣ хели мега. Не ҳушёрам мега. Сердца привет мега духтараки Ғамзада. Привет ге мега. Ге. Ман ихром намекунам апаҷон дар ютуб прямо. Охи шумо ай чӣ гузаштагиенда? ҳазор болоем барои апа дигар эфир сар натен. Ман ба кор пайдо шид. Хай шидагане шикамчара сер кунам. Чукбурон мега Абдусамад. Муродило гумша левнаи мега. Ғамзада ту чӣ хел ғамзадаӣ? Ай омадагид ай хандара ҳамаи дандонот рехт мега. Меем бра эфир дӯстон. Ба фикрам Муродило худаш дар туй чукбуронай мега меша.